Компания «Формула-55» дает старт новогодней мега-акции. 155 555 сомни. Не упусти свой шанс выиграть суперприз. Переходи на сайт formula55.tj. «Формула-55». Делайте ваши ставки, господа. бозии финали ҷоми Тоҷикистон 2021. Истиқлол Хуҷанд, варзишгоҳи 20-солагии Истиқлоли Тоҷикистон. Набудани се бозингари калидии Истиқлол Алишер Ҷалилов, Ларин ва Мишенко ба ин бозӣ таъсир расонд. Варзишгоҳ тақрибан пур аз мухлисон буд. Ташкилии ин бозӣ ба дараҷаи аъло буд ва бо ҳуштаки Беҳрӯз Муртазоев бозӣ шурӯъ гардид. Футболбозони дастаи Истиқлол бо пироҳанҳои сурх ва Хуҷанд бо пироҳанҳои кабуд дар майдон ҳунарнамоӣ карданд. Беҳтарин бозингари ин вохӯрӣ Наимҷон Иброҳимзода буд, ки ҳоло як партове анҷом дод ва Дилшод Бозоров қариб буд ки бо гол анҷом диҳад. Рустам Соиров ҳам аз худ маҳорат нишон дод. Зарбаи ӯро дарвозабон Далерҷон Баротов аз Хуҷанд дошта гирифт. ҳоло бубинед ин гузарише ки бо ҳамроҳии яке аз бозигарони маъруфи мо Манучер Ҷалилов сурат гирифта буд. зарбаҳои кунҷӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Хуҷанд хеле зиёд зада шуданд. Артем Сердюк инҷо як зарбаи хуб зад, аммо инҷо боз дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев аст ва ин навбат тӯбро бармегардонад. қисми дуввум бори дигар ҳуҷуми бозингари ҷавони мо Рустам Соиров ва гузариши хуб анҷом медиҳад, аммо зарбаашро дарвозабон Далерҷон Баротов бармегардонад. ду қисми асосӣ ғолибро муайян накард. лаҳзаҳои қулаи голзанӣ барои ҳарду даста вуҷуд доштанд. бори дигар ҳоло бубинед ин ҳамон ҳолати дигаре ки Рустам Соиров метавонист бо зарбаи ниҳоят хуб тӯбро ворид тӯри дарвоза кунад, аммо ин тавр нашуд. ду қисми иловагӣ ҳам шурӯъ гардид. қисми аввали иловагӣ аллакай барои соҳибони майдон ё худ дастаи Хуҷанд ки дар ин бозӣ имкониятҳои фаровон дошт, аз ҳар лиҳоз ҳоло бубинед як ҳуҷуми дигаре ки метавонист бо гол анҷом ёбад, аммо зарбаи Наимҷон Иброҳимзода хато аз назди дарвоза ба берун рафт. ҳоло дигар ҳуҷуме ки Кароматулло Саидов оғоз кардааст. боз як гузариши хеле моҳирона. боз Сердюк инҷо ба тӯб мерасад, аммо зарбааш ба дарвозаи холӣ намеравад. Капитони даста Дилшод Бозоров инҷо хуб маҳорат нишон медиҳад. ҳоло бори дигар бубинед дарвозаи холӣ, аммо хеле дертар Артем Сердюк ба ин тӯб мерасад. боз як зарбаи дигарро инҷо футболбозони дастаи Хуҷанд ба анҷом мерасонанд. як нав бозии хонагӣ як тайёрии хонагие ки инҷо онҳо доштанд дар ҳамин ҷо мавриди истифода қарор доданд, аммо ин тавр нашуд. ҳолати дигар дар ин ҷо хатогӣ аз ҷониби Шоҳрух Қирғизбоев сурат мегирад ва зарбаи ҷаримавӣ. ин зарбаи ҷаримавӣ бисёр зарбаи олӣ буд ва ҳисоб боз мегардад. футболбозони дастаи Хуҷанд ба сафи пеш мебурӯянд. ин Наимҷон Иброҳимзода бори дигар ин зарбаеро мезанад ки баргардонда нашаванда аст, вале Шоҳрух Қирғизбоев онро бармегардонад. аз ҳама пеш ба ин тӯб он бозигаре меояд ки нав ба майдон омада буд, Ҳоҷибой Зиёев. 1-0. сипас навбати Артем Сердюк ҳам фаро мерасад. нимаи дуюми қисми чоруми бозӣ ва ҳисоб 2-0 мешавад. дар натиҷа дастаи Хуҷанд дар ин мавсим тавонист ки яке аз ҷомҳоро ба худ ихтисос диҳад ва онро болои сар бардорад. ба мухлисони дастаи Хуҷанд ин комёбӣ муборак бошад. мухлисон ҳам бо хоҳиши он ки дӯстдоштатарин футболбозошонро табрик гӯянд ба майдон